ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи маъмура азиз. имрӯз рӯзи чоршанбе қарор дорем дар чоршанбебозори ноҳияи дӯстӣ ҷиликӯл. дар ин видео навор кардем говҳои гусаладор, ғуноҷино, буқачаҳо, буқҳо барои бастан, буқҳои калону майда, молҳои майда, барачаҳо, гусфандои барадор, така, ҳамаша навор кардем. якта лайка монед, видеоро то охир тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед. рафтем. саломат бошед, сарбаланд бошед. ва гови гусаладор, гови ёш якмзой, бародаи маҳаллӣ, гусолаш барай модар, гусолаш ғуноҷинча. шириш чанд қай саҳаро бега намедӯшанд 7000 мега нарша, бозор 6 та кидестай. Зирашта 10 рӯз шуд мега, фақат гусолаш мемакидай. ҷӯшидагӣ нест. ҳамин 2 литри 4 литр бикиям созай. 6 та бозор кадестай. Зирашта додагиш нест. На 2 та ғуноҷин. ғуноҷинои ёш барои кӯҳсар додан, барои мол кардан. 6000 мега ҳар душа якҷоя савдо мешава. бо бозор ҳар душа 4800 када. 4800 сомонӣ ҳар душа якҷоя кадестай бозор. мараман. савдо шидестай ғуноҷина гусолача. ширмакай олия? нарша 2500 мега савдо мешава, 1800 бозор кадеста. соҳибиш май бародар. на буқачаҳо ёш иша 3000 мега, ира 26 майдаша. یک کالونا 2600 کدیسته، ایرا 2600 گفته سوداگی، بازار هرچی کدیسته، ایرا 4000 میگه، بازار هرچی کدیسته. خیلی مول ها خونده است. سودا شد، بخا برای بستن 6100 سوم اینا حوزی برکشی. سودا شده است 2 تا بقا 8000 16000 سودا شده است. با برای بستن бозор болои 16400 сум кадестай. озирашта ҳар якташта 200 суми монда бозор пурсидестай. болои будагиш нест. озирашта ona асп бинед, аспам аспҷон будааст. нарша 50000 мега савдо мешава. бозор озирашта нарх кардагӣ нест. ягон балечки асп боша. на асп на ҳозирашта бозор ягон нарх кардагӣ нест. 50000 мега савдо мешавам. бо рақами телефонша мутаассифона надод ман. савдо шидеста мунаи буқа барои бастан 7700 сомонӣ ҳозир бозор кадеста. додагиш нест. ҳозирашта нормальная фарбегиша. савдо шидааст мана буқачаи средний 5000 да харидааст. бародашам видшам бачини пулшай 5000 да харидааст. савдо шидааст буқаи калон барои бастан. нақша 11000 мега савдо мешава. бо бозор 9700 сомонӣ кадеста. 9700 савдо шидеста буқаи калон
барои бастанам мешавад. Фарбегишам қадар фарбег зурам не харобам не 13000 меган арша савдо мешавад. То 11600 бозор биромадааст. ҳозирашта додагиш нест. 11600 бозор кадааст. боз як бухаи калон барои бастан хароби бадам нест. бо фарби мешавад. 11 меган арша савдо мешавад. 9500 сомонӣ кадааст бозор. 9500. савдо шидестам на буқача қитос монанд 4000 меган арша савдо мешавад. бо 3400 сом ҳозир кадастанд. додагиш нест ҳозирашта. ира чанд гуфти додар? чорни. бозор чанд пурси? савдо мешавад. бозор чанд ка? шамахта? ира чанд када? ира бозор ҳозирашта ягончи кардагӣ нест. нархи конкретна. ҳамин мепурса мегзара. мана и буқаҳо дуюм карат савдо шид. мана 16600 сом ҳардуш якҷоя. 8300 8000 гирифтагиам. 8300 фурӯхтаистам. мана ош шавад. дуюм карата савдо шид. шуноед мана барачои калон барои алафхӯр 950 сомонӣ меган. якташ нара, якташ мода. бозор 800 сомонӣ кадай надодааст. 800 соми ҳардуша. нархи тако 800 меган савдо мешавад. бо мана сета така. бочабача чандай? ям 800. бозор чанди кадам така ҳардушам мера? 650 соми ҳардуша бозор пурсидааста. такои зурам. фақат фарбе мекунем тайёр мешавад. на барои калони алафхӯр инода шир дар кор нест. иншоалло алаф қатӣ мешавад. 1100 соми на дута калонаш 900 кадааста. иноша 800 меган бо савдо мешавад. майдош барои хизмат 550 сомонӣ меган савдо мешавад. бозорам 400-350 пурсидааста. зури зурша 400 сом баланд кадааста. хеле чинда гирифтагиш. оптум хеле 350 ям пурсидааста. 300 ям. гӯсфандои баррадор 2200 баррадорош бо арзонтаршам ҳаст. иш бебарра дига нарха. ина сеташ баррадор. бозорам ҳар чи кардааста. 1500 1600 ҳар хелда мана иш инамиш хубтар буда. бо и диташ гӯсфандош пир шидага. фақат баррош ба хотири баррош нагиранд. ина иш созай барои мол карданам мешавад иншоалло. 1600 1500 1400 кадастайда хулас. мана барои алафхӯр шир дар кор нест. инода 850 сомонӣ меган савдо мешавад. 650 соми 600 соми бозор кадастай ҳозирашта. додагиш нест мекан. барачои калон барачои алафхӯр 750 сомонӣ савдо мешавад. бо бозор 650 соми кадастанд. майдаш бо дига на дута калон шо гуфтастанд.
Mana барачои калон пародашам хубай. 1300 меган савдо мешава бо. Бозор 1100 сум, 1050 1000 сум кадеста. Mana Qashqarov 1400 1500 ish 1700 inish 2000 mana bo savdo meshavad muomila doran 200-300 muomila doran Qashqarov